салом мухлисони беҳтарин дастаи футболӣ. Инак бо навори хабарӣ ва навгониҳо атрофи дастаи Барселона бармегардем бар рӯи экранҳои шумо. Имрӯз моро бозии боқимондаи даври дуюми Лигаи Чемпионҳо интизор аст ки дастаи Барселона ҳам бозии худро дар сафар баргузор мекунад. Бинобар ин пресс-конференсияи пеш аз бозӣ ва суханони Хавиро ҳам бо тарҷумаи тоҷикиаш пешкашатон мекунем. Бароҳат шинед ва ҳатман ки наворо бо лайки худ дастгирӣ намоед. Мо бошад шурӯъ мекунем. чихеле ки қайд кардем, имрӯз Барселона дар сафар бо дастаи Порту барои 3 имтиёзи навбатӣ дар марҳилаи гурӯҳии Лигаи Чемпионҳо рақобат мекунад. Рақибони Барса оҳиста-оҳиста ҷиддитар мешаванд ва Хави талош дорад ки даста аз солҳои қабл дида ҳунарнамоии беҳтаре баҳри мухлисон кунад. Тамошои ин ва дигар рақобатҳои футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x боз ҳам ҷолибу диданӣ гардонед. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa. Силкаи бозӣ дар комментария ба ҳама муваффақият. Таланти ҷавон ситораи тозадурахши Барселона ки хатмкардаи Ла Масия мебошад, Ламин Ямал бо Барселона шартномаи нав ба имзо расонид. Ин ҳамлагари ҷавон қадам ба қадам рекордҳои навро ба номи худ муҳр зада истодааст ки ҳам дар сафи Барселона ва ҳам дар тими миллии Испания ҳунарнамоӣ мекунад. Дар маросими бастани қарордоди нав волидайни Ямал ҳам иштирок доштанд. Ҳамин хел Ямал то соли 2026, яъне барои 3 соли дигар дар Барса боқӣ мемонад. Дастаи каталонӣ ҳамин хел тасдиқ намуд ки хариди шартномаи ӯ 1 миллиард евро арзиш хоҳад дошт. Ин маънои онро дорад ки ба футболбози 16 сола Барселона умедҳои калон бастааст, чун шартномаи ӯро баробар ба шартномаҳои Педриву, Гави ва Араухо қимат додаанд. Оиди ояндаи Ламин Ямал сармураббии даста Хави ибрози назар намуда гуфт ки мо бозингарони ботаҷриба ва хелу ҷавон дорем ба монанди Балде, Гави ва Ламин. Ин омезиш дастаро беҳтар мекунад. Муҳим он аст ки даста таҷриба ва шумораи бештари ҷавононро дошта бошад. Ламин дар сатҳи бебаҳо бозӣ мекунад. Умедворам ки ӯ аз ин лаҳзаҳо лаззат мебарад ва худро боз ҳам рушд медиҳад. Мо ба ӯ фишор нахоҳем дод ва бо дигар футболбозон муқоиса нахоҳем кард. атрофи дастаи Барселона ҳамоно корҳои аҷибе рух дода истодаанд. Расонаҳои испанӣ ҳамоно бо сарлавҳои ришва ва доварон хабарҳо бароварда истодааст ва агар ин масъала тасдиқи худро аз суд бигирад, пас Барселона метавонад ки дигар ҳамчун даста арзи ҳастӣ накунад. Дар ин маврид гунаҳгорони асосӣ, яъне президенти қаблии даста Бартомеу ҳам аз 3 то 6 сол ба ҳабс гирифта мешавад. Барселона бошад ҳамчун даста дигар фаъолият кардан наметавонад. Ин ба муфлисшавӣ ё ба қавле банкрот шудани дастаи 124 сола оварда мерасонад. Ин чизи оддӣ нест. Агар даста ба лигаи поёнӣ ҳам фарояд, даромадаш нобуд мешавад ва маоши футболбозонро ки надиҳад, дигар чизе боқӣ намемонад. Дар умум ҳолат оддӣ нест ё то ҷои хатар ҳам дорад. Бовар кардан ба ин қадар ҷиддӣ будани ҳолат душвор аст, вале агар гуноҳе ҳам мебуд, пас онро соли қабл хулосабарорӣ мекарданд. Дуюм ин ки ин даста Барселона аст. Дастае ки то ҷои сутуни футболи аврупоӣ маҳсуб мешавад. Аз байн бурдани чунин дастаро тасаввур ҳам кардан намешавад. Бале, шояд ки моҷаро калон бошад. Дар сурати тасдиқи ришвадиҳӣ ҳам ҷазои сабуктар аз байн бурдани даста шояд дода шавад. Ин ҳама ҳикоя ҳар бор сарлавҳаи нав мегирад. Масалан, Негрерое ки ин ҳама моҷаро бо номи ӯ машҳур шуда буд, гӯё Барсаро таҳдид карда бошад. Инро ҳам дар хабарҳои расонаҳо дидан мумкин. Мақсадаш боз аз даста пул гирифтан будааст, вагарна ӯ худаш ҳама гузаштаро нақл мекардааст ва ё ки аллакай нақл карда бошад. Мо ин ҳама хабарҳоро пайгир ҳастем ва шуморо аз навгониҳояш огаҳ хоҳем кард. мегузарем ба бозии имшабаи даста. дирӯз дар пресс-конференсияи пеш аз бозӣ сармураббии даста Хави ва беҳтарин бозингари даври аввали марҳилаи гурӯҳии Лигаи Чемпионҳо Жоау Феликс иштирок варзиданд. фикру назари онҳо оиди рақиб ва омодагиҳои дастаро бо забони тоҷикӣ манзуратон мекунем. мо бисёр бозингарони ботаҷриба дорем ки аллакай Лигаи Чемпионҳоро ба даст овардаанд. Мо худро хуб мустаҳкам кардем ва умедворем ки дар ин мусобиқа мо дар сатҳе хоҳем буд ки бояд Барса дар он бошад. Ин марҳилаи зарурӣ барои исботи он аст. Бар зидди Порту осон нахоҳад буд, аммо мо хуб оғоз кардем. Порту идораи тӯбро дӯст медорад, аммо дар айни замон хуб маҳкам бозӣ мекунад. Онҳо бисёр дуэлҳоро ғолиб шудаанд. Мо онҳоро таҳлил кардем ва кӯшиш мекунем ки беҳтарин бозиамонро нишон диҳем. Барса дастаи бузург аст. Ҳама Барса ва услуби бозии дастаро медонад. Фикр мекунам ки ман хело хуб мутобиқ шудам, аммо мушкилӣ дар ин нест, балки дар сатҳи хуб мондан аст ва ин ҳадафи ман мебошад. бозӣ бар зидди 5 ҳимоятгар душвор аст. ворид шудан ба ҷаримагоҳ ва лаҳзаҳои голзанӣ ёфтан душвор мешавад. Аммо ҳар чизе ки онҳо интихоб накунанд, мо футболи худро бозӣ мекунем ва кӯшиш мекунем ки муваффақ шавем. Барои ман гол задан муҳим аст. Дар кадом варзишгоҳ, Драгау ё Камп Nou фарқ надорад.
дар бозии пешин фурсати 100% голзаниро Феликс истифода бурдан натавониста буд, вале умедворем ки ӯ имшаб ба мақсади худ мерасад. бо умеди пирӯзии барса навори имрӯзаро ҳам ба анҷом мерасонем. То боздид дӯстон.